Бисмиллоҳир Раҳмонир Раҳим. Бинандагони арҷманд, имрӯз мусобиқаҳои мо пушти ин шуда, ки хонаи ман беҳтар аз хонаи ҳамсоя бошад, мошини ман қиматтар аз мошини дӯстам бошад, либоси ман зеботар аз либоси рафиқам, ҳамкурсам, ҳамсинфам бошад. Баъзе аз мо дар ҳоле хоб мекунад, ки зеҳнаш машғули ин аст, ки тӯи духтараш ё писарашро беҳтар аз тӯи фалон ҳамсояаш ё хешаш кунад. Дар тӯйхонаи қиматтар аз тӯйхонаи хешаш ё дӯсташ гузаронад, то мардум гӯянд, ки тӯи фалонӣ қиматтар буд, серхароҷоттар буд, мошинаш гаронтар буд. Агар ҳоли бандае чунин аст, донад, ки аз бандагонест, ки онҳоро аҳли дунё мегӯянд. Ҳама ҳамму ғаму фикру андешааш дунё ва пешрафт дар дунё ва пешсаф будан дар чашми мардум аст. Ҳама саъю талошаш ин аст, ки мардум ӯро бештар офарин гӯянд, таҳсин гӯянд, ва ҳама ғаму андӯҳаш ин аст, ки агар мардум ӯро кам шуморанд, кам пиндоранд. Биёед, як бор назар кунем, ки пешиниёни мо, бузургони дини мо дар чӣ мусобиқа мекарданд. Оё мусобиқаҳои онҳо мисли мусобиқаҳои мо пушти хонаву пардаву сақфу мошину либосу ҳавлӣ буд ё пушти чизи дигаре бо ҳам мусобиқа мекарданд, дар талоши расидан ба чизҳои дигаре буданд? Биёед бубинем. Имом Абу Довуд ва Имом Термизӣ ривоят карданд, ки Ҳазрати Умар гуфтанд: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نتصدق، فوافق ذلك مالا عندي. Ҳазрати Умар мегӯяд: ҳамон рӯзе ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба инфоқи мол моро амр намуданд, гуфтанд: «Дар роҳи Худо харҷи мол кунед». وافق ذلك مالا عندي, иттифоқ афтод, ки ман дар хонаам миқдори мол доштам. فقلت اليوم أسبق أبا بكر إن سبقته يوما. Ҳазрати Умар мегӯяд: шод шудам, ба худ гуфтам: акнун имрӯз метавонам аз Абубакр пешсафтар бошам, чунки фурсати хеле тиллоӣ ба даст дорам. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта: инфоқи мол кунед, ва ман дар хонаам мол дорам. فأتيت بنصف مالي, нисфи моламро оварда, пеши Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ихтиёри эшон гузоштам. Нисфашро хонаш монда, нисфашро оварда инфоқ кардам. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عمر، ما تركت لأهلك؟ Барои хонадонат чӣ гузоштӣ, эй Умар? Гуфтам: تركت مثله, ҳамин миқдор дар хонаам мондам. فجاء أبو بكر بكل ماله. Ҳазрати Умар мегӯяд: баъди ман Абубакри Сиддиқ омад, ҳама молашро оварда, пеш Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам рехт. Фиристодаи Худо гуфт: эй Абубакр, барои хонадонат чӣ гузоштӣ? قال: تركت لهم الله ورسوله. Барои онҳо Худо ва фиристодаашро гузоштам. Ҳамаи молашро, моли нақдашро, албатта, ҳама дороии он шабу рӯзашро оварда, пеш Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гузошт. Гуфт: чӣ гузоштӣ, эй Сиддиқ? Гуфт: Худо ва расулашро барои онҳо гузоштам. Ҳазрати Умар мегӯяд: فقلت لا أسبقه أبدا. Ман гуфтам, эътироф кардам, ки ҳаргиз ба Абубакр мусобиқа карда наметавонам, ӯро гузашта наметавонам. Дидед, дӯстони азиз, дар чӣ майдоне онҳо мусобиқа мекарданд ва чӣ гуна мусобиқа мекарданд? Дар хонаи беҳтар сохтан на, дар шутури қиматтарӣ, зеботар харидан на, дар ридои гаронбаҳотар доштан на, дар инфоқ дар роҳи Худо, дар ин ки бештар кадомашон медиҳад, на ин ки бештар кадомашон мегирад. Дар гирифтан мусобиқа намекунанд, балки дар ато кардан, дар додан, дар базл намудан мусобиқа доранд. Мусобиқаи онон дар ин аст, ки кадомашон зудтар ва ба сурати беҳтар назди Худованд мерасад. Мусобиқаи онҳо дар майдони охират аст, на дар майдони дунё. Донистаанд, ки умр қиматтар аз ин аст, ки пушти зару зевари дунё сарф карда шавад, пушти таҳсини мардум умри азизро сипарӣ карда шавад. Донистанд, ки чизи қиматтаре ҳаст, ки умр бояд сарфи он шавад, ки охират ном дорад, ризои Худованд ном дорад. Чаро онҳо чунин буданд? Дар кадом мактаб таҳсил карданд? Хатмкунандаи кадом донишгоҳ буданд? Онҳо хатмнамудаи мактаби Қуръон буданд, донишгоҳи Қуръонро хатм намуда буданд, ки дар он дарсҳои хеле олӣ ва бузург аст. Яке аз он дарсҳо чунин аст: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Худованд азза ва ҷал вақто неъматҳои бузургеро, ки ба бандагони накӯкор ато карда, нақл карда, васф карда, Дар поёни он фармуда: ва фи залика фалятанафасил мутанафисун. Дар расидан ба ин неъматҳо бояд мусобиқакунандаҳо мусобиқа кунанд. Яъне ин неъматҳо арзандаи мусобиқа кардан, арзандаи саъю талош намудан, арзандаи ҳарис будан ба расидани он аст. Ва фи залика фалятанафасил мутанафисун. Дар сураи Муъминун Худованд сифатҳои муъминони ростинро баён карда, ки яке аз он сифаташон чунин аст: улоика юсориъуна фил хайрот ва ҳум лаҳо собиқун. Муъминони ростин касоне ҳастанд, ки дар роҳи нек мешитобанд, дар роҳи анҷоми корҳои хайр, корҳои нек шитоб мекунанд. Фардо мекунам, моҳи дигар мекунам, хайр, соли дигар мекунам намегӯянд. Дар роҳи анҷоми кори хайр шитоб доранд. Юсориъуна фил хайрот ва ҳум лаҳо собиқун. Ва дар ин майдон пешсафанд, мехоҳанд якум бошанд, сиддиқ сифатанд, мехоҳанд шахси аввал бошанд. Дар роҳи тоат, дар роҳи амалҳои хайр, дар роҳи расидан ба ризои Холиқашон мехоҳанд рақами як бошанд ё аз 10 нафари аввалин ва беҳтарин бошанд. Ва ҳум лаҳо собиқун, пешсафанд. Дар ҳифзу амони Худованд бошед.